ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. бо умеди саодату комёбӣ дар рӯзгори якояки шумо нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро манзур медорем. чун барномаҳои қаблӣ чеҳраҳои афроди қонуншикану кажрафтор ва амалу рафтори ба ҷомеа хавфнок ки онро дар фарҳанги қонунгузорӣ ҷиноят ва ҳуқуқвайронкунӣ мегӯянд дар барнома ҷой дода шудааст. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. ғоратгарро дар Хуҷанд дастгир карданд. من پول گرفتم فرو آمدم رفتم 2800 دلار بود. گرفتم خونه رفتم خرید کردم رسخود کردم. چرا همسایه رو کشت؟ اشکاریابی جنایت مخصوصا وزنین در ناحیه ظفرآباد. من با پدیز رفته به خونه اونها در اومدم. مادرش رو هم زدم و فراموده رفتم. چورو دزدی با استفاده سبکرو. من گفتم چی کاره؟ من خیلی اون گوساله بقیه چیز میکنیم اما من یاردم میکنم قطعش رفتیم من خیلی یکم حادثه من خیلی چیز گرفت. 26 نقلیات در محله‌های 18 و 19 شهر Хуҷанд ҳадафи дуздӣ қарор гирифт. Засунул руку через окно, когда маленькая дырка оставалась, открывал дверь изнутри. У них сигнализация не срабатывала. А те, которые срабатывали, Я сбегал. давомнокии донишҷӯён ба дарс санҷида шуд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. махмумоти милитсияи шаҳри Хуҷанд муроҷиати сокини 58-солаи ноҳияи Варзоб Фарҳод Сангиновро дар хусуси ғорат шудан дар ҳудуди истгоҳи роҳи абрешими шаҳри Хуҷанд пайгирӣ намуда гумонбари ҷиноятро дастгир кард. шаҳрванд Хуршеди Зафархон сокини ноҳияи Рӯдакӣ дар ҷинояти мазкур гумонбар аст ки ошкоро аз кисаи ҷабдида $2930 тасарруф кардааст. кормандони милитсия дар ҳудуди маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд сокини 29-солаи деҳаи зарнисори ноҳияи Рӯдакӣ Хуршеди Зафархонро барои содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ дастгир карданд. ӯ дар тасарруфи $2930 гумонбар дониста мешавад. ҷабрдидаи ҷиноят ронандаи нақлиёти боркаш Сангинов Фарҳод Қурбонович соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб дар хусуси ғорат шудани маблағи пулӣ ба милитсия муроҷиат кардааст. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 29 ноябр тахминан соати 1:10 дар истгоҳи нақлиётии автовокзали роҳи абрешими шаҳри Хуҷанд ки ронанда барои таъмир автомошини боркашро гузошта буд содир гардидааст. то рух додани ҳодиса ҷабрдида Сангинов гумонбаршударо барои кӯмак дар таъмири нақлиёт аз марди корбозор киро намуда бо ҳамшинос ва аз хизматрасониҳояш истифода мебарад. من پول گرفتم فرو آمدم رفتم 2800 دلار بود. گرفتم خونه رفتم خرید کردم رسخود کردم موندگی پولم آمدم میلیسا گرفتن دادم. тафтишоти пешакӣ бо такя аз далелҳои ҷамъоваришуда иттилоъ медиҳад ки коргари кироя Хуршеди Зафархон корфармо Сангиновро ошкоро ғорат кардааст. баъди як рӯзи ҳодиса гумонбаршуда дастгир шуда бошад ҳам аллакай қисме аз маблағи пулии тасарруфшударо ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. аниқтараш аз $2930 предмети ҷиноят танҳо $1700 рӯёнда шуд ки ҳамчун далели шайъӣ кажрафтории Хуршеди Зафархонро тасдиқ мекунад. дар ҳудуди ноҳияи Зафаробод ҷинояти махсусан вазнини одамкушӣ ба қайд гирифта шуд. шоми 10 ба 11 ноябр шахси номаълум ҷавони 24-сола Беҳзод Давронбековро ба ҳалокат расонида дар идома модараш низ бо истифода аз олоти сахту кунд мавриди латукуб қарор мегирад. бо гузашти 10 шабона рӯз кормандони милитсия шахсияти гумонбаршударо муайян ва ӯро дастгир намуданд. шоми 10 ба 11 ноябр аз ҷониби шахсони номаълум шаҳрванд Давронбеков Беҳзод Эркинович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ноҳияи Зафаробод дар ҳудуди манзили истиқоматиаш назди иншоотҳои ёрирасони бинои истиқоматии рақами 9 воқеъ дар кӯчаи байналмилали шаҳраки Зафаробод маҷбуран аз ҳаёт маҳрум карда шуда ҳамзамон модари охирон шаҳрванд Зиёева Малоҳат Ризоевна соли таваллудаш 1976 дар дохили ҳуҷраи истиқоматиаш мавриди латукуби шадид қарор мегирад. аз зарбаи олоти кунду сахт ба қисмати сару рӯй Беҳзод Давронбеков ба ҳалокат расида бо истифода аз ҳамин гуна олот ба модари ӯ Малоҳат Зиёева ҷароҳати вазнин расонида шудааст.
бо гузашти 10 рӯзи тахвимӣ аз рӯзи ҳодиса ба кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд муяссар гардид, ки парда аз рӯи ҷинояти даҳшатангези одамкушӣ ва сӯйқасди одамкушӣ бардоранд. Милитсия шахсияти шаҳрванд Ҷамшед Ҷумазода соли таваллудаш 1991-ро шинохта гардонид, ки дар ҳамсоягӣ бо ҷабрдидаҳо истиқомат дошта дар содир намудани ҷинояти махсан вазнин гумонбар дониста мешавад. ҳамон рӯз шаби 10 ман дар ҳолати мастӣ қарор доштам ва дар кӯча баромада сигарет кашида истодам, ки Бекзод аз куҷо пайдо шуд ва ба ман таклиф намуд, ки банк кашем. Сигарети аз дасти маро гирифта банк тайёр кард. Банка вай кашид, сони ман кашидам. хусумати шахсӣ, бадбинӣ нисбати якдигар, қасду қасосгирӣ ё дигар муносибатҳои моливу пулӣ байни гумонбаршуда ва ҷабрдидаҳо аз фарзияҳои аввалин то ошкор шудани ҷиноят буд, ки дар доираи чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ тасдиқ наёфт. Дар ҳолати мастӣ байни Ҷамшед Ҷумазода ва Беҳзод Давронбеков муноқишаи лафзӣ сурат гирифта, гумонбаршуда бо истифода аз болғаи оҳанӣ аввал Беҳзод Давронбековро кушта, баъдан қасди аз ҳаёт маҳрум кардани модари ӯро намудааст. аз ваҳм тарс ӯро кашида бурда ба ҳоҷатхона гузоштам ва дар назарам дар ҳамон вақт худи модараш маро дида истодагӣ боин шуд ва ман ба падез рафта ба хонаи онҳо даромадам ва модарашро ҳам задам ва фаромада рафтам. тафтишоти ҳодисаи одамкуширо мақомоти прокуратураи ноҳияи Зафаробод пеш мебарад. Як ҳаракати ноҷо Ҷамшед Ҷумазодаро, ки то рӯзи ҳодиса фаъолияти соҳибкорӣ дошта, рӯзгори ободу осоишта мебурд, ба расвоӣ кашид ва шахсияти ӯро доғдор сохт. мавзӯи дигар, дар ҳудуди маъмурии шаҳри Конибодом содиршавии 4 ҳолати қаллобӣ аз тарафи 3 нафар истиқоматкунандагони шаҳри Ҳисорро милитсия ба қайд гирифт. гумонбаршудаҳо ҷавонмардҳои 28, 30 ва 38 сола худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ карда, бо роҳи фиреб давоми як рӯз ба боварии як нафар духтур, 2 соҳибкор ва як қассоб даромада, маблағи пулӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода мебаранд. зарар расондашудар зиёда аз 1500 сомонӣ гуфта мешавад. бо гирифтани маълумот нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Конибодом пеши роҳи мардумфиребиҳоро гирифтанд. аз рӯи 4 ҳолати қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. идомаи барнома. нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Хуҷанд дуздӣ аз нақлиётҳои дар саҳни биноҳо гузоштаро ошкор намуда, гумонбари ҷиноятро дар болои дуздӣ дастгир карданд. аз гумонбаршуда Сиёвуш Расулов ном мебаранд. аз чапдастии ӯ соҳибони 26 воситаи нақлиёт зарар дидааст. аз санаи 23 то 26 ноябр дар ҳудуди маҳаллаҳои 18 ва 19 шаҳри Хуҷанд силсила дуздиҳо аз дохили воситаи нақлиёти дар саҳни биноҳо гузошташуда бо усули шикастани оинаи автомашина ба ҷабрдидаҳо нороҳатӣ ва дар назди милитсия вазифаи ошкору пешгирии дуздиҳоро гузошт. ахиран нозирони минтақавии милитсия аз рӯи методҳои оперативию хизматӣ изи ҷинояткорро пайдо намуда, гумонбари ҷиноят Расулов Сиёвуш Суҳробович соли таваллудаш 1999 шаҳрванди Федератсияи Россия, истиқоматкунандаи вилояти Брянск, шаҳри Трубчевск, муваққатан сокини шаҳри Бӯстонро дар болои дуздӣ дастгир карданд. Я совершил 26 краж на территории Ленинабада. В основном каким образом? Кражи с машин. Разбивал стекла, окна машин, заходил в машину, брал деньги с них. В которых есть, брал деньги, в которых нет, ничего. пурсиши оперативӣ, суҳбат бо сокинон, омӯзиши ҳолати дуздиҳо аз тарафи нозирони минтақавии милитсия барои кушодани гиреҳи ҷиноятҳои сарбаста мусоидат кард. айни ҳол тафтишоти пешакӣ аз рӯи 17 далели дуздӣ ҳаракатҳои тафтишотӣ анҷом додааст. гумонбаршуда дар 6 ҳолат аз дохили воситаҳои нақлиёт маблағи пулӣ тасарруф мекунад. дар умум 39600 сомонӣ ва $500 ғанимати бо роҳи дуздӣ ба даст омада мебошад. дар боқимонда 11 ҳолат аз сабабе ки дар дохили нақлиёт чизе намеёбад, осеби техникӣ, яъне шикастани оина зарарест, ки ҷабридаҳо бардоштанд. Засунул руку через окно, когда маленькая дырка оставалась, открывал дверь изнутри. У них сигнализация не срабатывала.
А те, которые срабатывали, ты Я сбегал. Сиёвуш Расулов гузаштаи ҷиноятӣ дошт аз соли 2017 дар Тоҷикистон барои дуздӣ суд шудааст. Автомошинаҳои тамғаи Мерседес, BMW, Lexus шабона ҳадафи дуздиҳо қарор гирифта, гумонбаршуда тахминӣ воситаҳои нақлиётро интихоб мекард. Ягон олот бо худ намегардонид. Предмети табиии сангро аз ҷои ҳодиса дарёфт намуда истифода мебурд ва ба мақсад мерасид. Масалан, бо ҳамин усул аз дохили сабукрави тамғаи Мерседес Бенси сокини шаҳри Хуҷанд Умархоҷа Маҳмудов, ки дар саҳни бинои рақами 36 маҳаллаи 19 шаҳри Хуҷанд меистод, 13 000 сомонӣ ва $500 тасарруф кардааст. аз рӯи ҳодисаҳои дуздӣ ва сӯйқасд ба он тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. дар дохили нақлиёт гузоштани пул ва нигаҳдории дигар ашёҳои арзишманд эҳтимоли ҳамаин гуна ба осонӣ аз даст рафтан дорад. Милитсия тавсия медиҳад, ки шаҳрвандон барои ҳифзи моликият ба чунин муносибати бепарвоёна роҳ надиҳанд. бо мақсади назорати ташрифи донишҷӯён ба дарс, кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони махмумоти милитсия дар якҷоягӣ бо омӯзгорони донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар донишкадаи мазкур чорабинии маърифатӣ гузарониданд. самти дигари чорабинӣ таъсиррасонӣ ба сифати таълим гуфта мешавад. кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати санҷиши иштирок ва раванди давомнокии донишҷӯён ба дарс дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд чорабинии мақсаднок гузарониданд. тавре дар ҷараёни чорабинӣ маълум гашт, дар ин самт роҳбарияти донишкада ва ҳайати омӯзгорон мунтазам корбарӣ менамоянд. саривақт ташриф овардан ба дарс, бо худ доштани аёниятҳои хониш ва риояи пӯшидани либосҳои тавсиявӣ меъёрҳое мебошанд, ки барои донишҷӯён Вазорати Маориф ва Илми Ҷумҳурӣ муқаррар кардааст. имрӯзҳо дар се факултети донишкада иқтисод ва технологияи инноватсионӣ, тиҷорат, гумрук ва ҳуқуқ ва молия ва ба ҳисобгирии бухгалтерӣ мутахассисон омода мешаванд. зимни чорабинии мақсаднок дар донишкадаи мазкур якчанд нафар донишҷӯён ба дарс дер омаданд ва дигар ҳолатҳои вайрон намудани талаботи хониш ба қайд гирифта нашуд. роҳбарияти донишкада иттилоъ доданд, ки дар ин самт ҳамарӯза корбарӣ менамоянд. аз ҳисоби омӯзгорон назди даромадгоҳ навбатдорӣ ба роҳ монда шуда бо донишҷӯёни деромада корбарӣ карда мешавад. ҳамчунин дар саҳни иншооти таълимӣ шиёру овезаҳои огоҳкунанда насб карда шудааст. дар асоси нақша чорабиниҳои муштараки мақомоти корҳои дохилӣ ва маориф ҷиҳати сифатнокии таълим, таъсиррасонӣ дар баланд бардоштани масъулияти донишҷӯён пайваста чунин чорабиниҳои пешгирикунанда гузаронида мешавад. ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни наврасон, шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳудуди шаҳраки Ғафуров ва маҳаллаи Сталинскии ноҳия чорабинии мақсадноки пешгирикунанда гузарониданд. шабгардӣ ва қарор доштани ноболиғон дар нуқтаҳои бозиҳои саргармкунанда мавриди корбарии милитсия қарор гирифт. натиҷаи рейд нишон дод, ки меъёру талаботҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро на ҳама волидон риоя мекунанд. дар вақту соати маҳдуд гардида ноболиғонро дар нуқтаҳои саққобозӣ ва марказҳои бозиҳои компютерӣ ҳудуди шаҳраки Ғафуров ва маҳаллаи Сталинскӣ милитсия берун овард. соҳибкорон дидаву дониста иҷозат доданд, ки ноболиғон ба бозиҳои компютерӣ хусусияти зӯроварӣ дошта ё саққобозӣ машғул шаванд. нобаста аз оне ки чунин санҷишҳо мунтазам гузаронида мешаванд, боз бемасъулиятии 14 нафар волидайни дар тарбияи фарзанд бепарво ошкор гардид. 14 нафар ноболиғи дар бевақтии шаб аз назорати падару модар дур монда, 5 нафарашон ҷои таҳсил намекунанд. 2 нафарӣ хонандагони Мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36, Мактаби хонандагони болаёқат ва коллеҷи техникии ҷамоати деҳоти Хистеварз ва 3 нафари дигар муҳассилини мактабҳои рақами 18, 83 ва гимназияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буданд. бар замми ин зимни санҷиш аз 1 нафар ноболиғи дар маркази бозиҳои компютерӣ ҳудуди маҳаллаи Сталинскӣ қарор дошта, силоҳи ба таври косибӣ сохташудаи ҷароҳатрасонанда ба истилоҳ кастет дарёфт гардид. вобаста ба далелҳои ошкор гардида масъулини кор бо ноболиғони мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҳуқуқу вайронкунандагон суҳбатҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, ҳамчунин маводи маъмурӣ тартиб доданд. пӯшида нест, ки аз назорати волидайн дур мондани фарзандон омили воқеӣ ба амалҳои ношоиста даст задан ва майл ба кajрафторӣ аз ҷониби онҳост.
ин буду наворҳое ки то ин дам дастраси мо гашт. Таҳиягарони барнома умедворем ки хатои дигарон роҳи рости зиндагиро барои мо муайян мекунад. нафаре ки қонунро эҳтиром мекунад қадами устувор дар пешрафти зиндагӣ мегузорад. то дидори навбатӣ хайр.